Ассалому алайкум тамошобинони азизи ютуб канали Мамуразе. Имрӯз рӯзи якшанбе қарор дорем дар молбозори Қимсангир ноҳияи Ҷайҳун. Дар ин видео навор кардем паспои деонадан омадаги будааст. Моли майда, қушқорчаҳо, барачаҳои майда тоқабеоча, гӯсфандҳои барадор, такаву буз ҳамаша навор кардем. буқо барои бастан, буқои фарбе, живоибесу, бетарозу ҳамаша навор кардагием. کسانی که در کانال ما مهمون هستند حتما با کانال ما عضو شوید. یک تا لایک مونده ویدیو را تا آخر تماشا کنید. شاید شما فقط دستگیری سربلند باشین، سلامت باشین. ویدیو را تا آخر تماشا کنید. این مدت بغض بوده است. سهمش داشکمش 11000 نرخش سودا میشوه. بزرگ چند که 9000 بزرگ کرده است. Buna aspi nar 5 sola bu da. 5 sola gufan? 5 sola. 7000 mega narxa savdo mishava. 6200, 6300 bozor karda ist. Na aspi nar 7 sola budaaст. 16000 гуфта истодаги савдо мешава. Аспи бақуввата иншоллоҳ. Аспи шо наҳози омадаги бозор ҳозирашта нарх кардаги нест. Мана иш аспи модаи 13000 наира нархша 13 та мега то 10500 бозор карда иста. Якта зоидаги будааст. ҳозир қисира ҳозирашта қисира. Аспа состояниш соза. Акнун берем ба сuni моли майда, баъди моли майда биқора навор мекунем. Фақат дастгирӣ кунем шумо. Музболо 300 сумиян савдо мешавам. Чанди када иста бозор? Ҳар сеша 650 сум бозор кадай. ҳозирашта додагиш нест. барачаҳо савдо шудааста. сеташ 2000 сомон ҷои пулгириш. ҳозир биги бира гуфтааста 2000 сомонда ҳар сеша. хел тока 750 меган бо савдо мешавад. чанд гуфти барра? 400 300 550 гуфтааста. 450 400 кадааста. чиваланга я? барачаи чиваланга. хоб савдо шуд дутта барача. ҳаршам қушқорчай 850 сомонӣ. ино хеле калон шудаги. манаишам пародашам бузург буда. миёнаш дароз. иншолло оянда дора. ами саломатиш соз боша, нам бира калон шава зур меша иншолло. иноша 1000 сумӣ меган. ами 850 800 сум майдош 870 савдо шудаистанд. 1000 сумӣ гуфта шудаги ами барачаҳоро. мана барачаи калон алафқурай 13 мега 1300 савдо мешава. қушқор будааст. 1100 сум 1000 сум бозор карда иста. мана барачаҳо 1100 сумӣ меган савдо мешава. сеташ қушқора, якташ мода 900 сум 950 850 бозор карда иста. ино алафқуран уже. мана модабузу така наиша модабуз 900 сомонӣ савдо мешава. иш така я? чанд гуфтен ира? наиш модабузо ём 900 я? шам 900 калонам 900 ина. ами такара чанд кадан? 12 кардагиш бану меход 12 3 4 одам кардагиш 1200 ира бақаба вали абадан шаба такаи фарбе 1200 сум бозор карда иста. мега соибуш
ана гӯсфанди бародор ёшма гӯсфанд ёшай меучша бачаам хеле калон шудагай 2200 очабача савдо мешава бо бозорам ҳар чӣ кардаиста дигар кас қапидаги будай нарша аниқ намедонам чанд кадагиша нам хеле такамаба такачаи кал 500 сум савдо мешава буни қанча қилди 400 сум кадаиста бу чи ичка модабуз 700 савдо мешава бозорам ҳар чӣ кардаистай шам анир нагуфт наира 400 кадаиста калтакара такачай на қушқори 5 будааст қушқори солшам калонай хитшам калонай фарби айбо 4500 мегаст нарша савдо мешидааст то 3900 бозор кардагӣ ай панҷу қушқор 4,5 мин сомон deyapti savdosi bor 3900 gacha bozor qo'ygan baro ne dutash 600 so'mi ish 550 mega savdo meshava bo 500 joy pulgirish mega na qushqoroy kalon bu necha yashar bu 5 isham 5 buda qushqori 5 5000 narxish savdo meshava ish 3500 isham 5000 bozor qancha so'rayapti aka? Nay kalona 3500 karda istaymiga va ham konkretno narxdagi emas. Konkretno prisidagi emasmiga. Ay 3500 prisidagi. Soybush bunay. Soybush bunay aka. Kuzi ochbacha Pokistoni 2500 mega narxa savdo meshava bozor 1800 2000 pursida istay. Kanch kakras mana mulhoy 5 buqa baroy bastan 6800 savdo meshava bu. Mana isha 7000 mega bu savdo meshava. Hammash baroy bastan. Bu qancha aka? 7000. Sham 7000 mana savdo meshava. Savdo meshava. Mana bloger me aldı. 6200. Isham 64 kadaga. Safedachi? 68 milyon bozor chanka? 60 kadaga. 60 kadaga. Şunu özüne malay. Hayır, mana shu men blogerning altida. Mana shu men o'zimga mana. Gavi baka. Molhoy 5 budasiz mana. Molhoy 5. İnternetda bor. Ina. Blogerning altida qara, men blogerning altida turibman. Tamam. Na buqa baroy bastan. Bitta buqa giriftagan. Har dusha 15000. Haftinimi meshava. 8000 guftasidaga savdo meshava. Mana deyimsha. Ish karpat buda. Har dusha 15000 giriftas. 8000 bo savdo mundagan. Namedonam aka. Чанд савдо мешава. На бухай средний фарбиак. 5500 савдо дорам. Озирашта додагиш нест. На бухачай фасон фарбиак пародашам шуаш созай пародаш 58 мега нарша савдо мешава бо то 48 кадаги 4800 бозор кардаги ай. Айвайда камтарам ҳозир пурсида истай. Саҳар ҳамуқа кадаги ай. Тита буқа савдоши 4800 пардуш як ҷоя. Мана буқа барои бастан, буқаи карпат ира хушруги шабине.
8 моҳ буда, соли 1 сола ҳам нашида 11000 мега то 10000 када истай бозор. Чандай ба ҷои пулгириш? бародаро бозорда савдо доранд. чанд када истанира? шумо кадена? 10200 карда истанд. 10 ҷои пулгириш мегам. Килош чанд буда? Кило мондаги нест воли. на бухай калони фарби моли биҷай? моли Қумсанги, моли Фаридун, ҷайҳун. Ҷай Фаридун. Қанча бизанам? Нархиш 24000 мега 21500 21700 кадия. 25 гуфтеста 21500 21000 бозор кардеста. Килош чанд бошаба? Килош неки нафаҳмидам. Мумкин таи аби 650 мерояда. тақрибан 650 кило плюс минус кати. на бухай қафош гарини фарбе кадаги буда қанша бизана ош шава. чаи карпат буқа барои бастан буқаи средни савдо шудестай. ина 7100 сомон озӣ кардаестай, дудагиш нест. мумкин ки бо ягон сум хуш када савдо шававу ҳозирашта и дудани нест, и харидор хуш кардани нест. буқа буқаи 72 кад ина 100 соми дига хуш кад. 72 кад гарини маъқул шуда мегирим мегам. Okumda karım kazdığı başlık şov. Tarozu mondaги нестина? Бухай калон. Буқа беҳад калонай барои фарбе кадан, барои бастанай 16000 мега нарша савдо мешава. 14000 бозор кадагиай бе тарозу фақат. 14 миллион бугу? 14 миллион. 14 миллион гуфти бародар, 14 миллион бозор кадаистай. буқа барои бастанай некин беҳад калон шудагиа. ира як фарбе куне иншоллоҳ гуфти гапо ош мешава, ош. ман ай буқаро оз нишон дода будем, иш савдо шуда ахир 7200 карда иста буд. вақти ма сиёмка карданда ҳозир 7250 сомон савдо шуда ина ош шава. буқа буқаи зура. на буқаи сементал фарбе калон савдо шудеста. 25 та гуфте на? 25000 савдо мешава бо 32 сомони ҷойвес бозор пурсидеста. надодаам қада 32 соми 93 567 85 16 харидоро боша занг мезане. буқа буқаи тайёрай мана. килош чанд қабр омад ба? накашиди на? ҳозир бетароза ҳозир ашта 650 тақрибан. на буқаи калони фарбе буқаи месни беҳад фарбе 25000 нархиш бо савдо мешава. 3350 пурсидана килобаркаш 33.5 сомони килобаркаш пурсидагиай бозор. шама шумо я шама муна шама ҳаминар 25 та гуфтеста ҳар душа якҷоя 33 сомону 50 дирами ҷойвес пурсидагиай надодааст ҳозирашта. қанча бизанам? бухои фарбера ҳозир рақами телефонша мемонем 60 сомони кушта медодааст. дата бухаи тайёр ҳаст. рақами телефона гап занака 93 855
1990. Харидоро боша занг мезанед, хуш шава баранд. Дата бихай калон тайёра. 60 сомонӣ кишта медодам.